асри 21-ро асри технология ва рушди иттилоот метавон унвон кард. дар ин давра дар баробари пешрафти ҷомеа технология низ рушд намуд. телефони мобилӣ дар қатори дигар таҷҳизоту технология имрӯз дар миёни ҷомеа маъруф гардидааст. истифодаи саривақтии телефони мобилӣ аз рӯи маслиҳати мутахассисон ба манфиати ҷомеа мебошад, агар суҳбати телефони мобилӣ кӯтоҳу саривақтӣ бошад. пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми инсолашон дар ин масъала изҳори назар карданд. гуфтанд ки ба ҷои он ки бо телефони мобилӣ зиёд суҳбат кардану вақти худро зоя намудан, хуб мешавад ба мутолиаи китобҳои илмию бадаӣ бипардозем, чунки ҷомеаи имрӯзи мо аз рушди наслҳои ҷавон ва солимии ҷомеа вобастагӣ зич дорад. аз истифодаи зиёди телефони мобилӣ бояд худдорӣ кард, зеро ба саломатии инсон зарари ҷиддӣ мерасонад. имрӯзҳо яке аз масъалаҳои муҳим ки ҷомеаро ба ташвиш овардааст, ин нодуруст истифода бурдани телефони мобилӣ аз ҷониби муштариён маънидод мегардад. бештар вақт падару модарон телефонро ба дасти хурдсолон медиҳанд, ки боиси заифии асаб ва асабонӣ шудани кӯдакон мегардад. кӯдаконе ки бисёртар телефони мобилӣ истифода мебаранд, оҳиста оҳиста метавонад ки ба саратони майнаи сар оварда расонад. бисёр дар айни замон кӯдаконе ки телефони мобилӣ истифода мебаранд, бо шикоятҳои яъне биноишашон суст шудагӣ, шунавоишашон суст шудагӣ ва бисёртар кӯдакон асабонияти зиёд шикоят бисёртарак шуда истодааст. барои ҳамон истифодаи телефонҳои мобилӣ барои кӯдакон хело зарараш зиёдтарак аст. мо падару модарон да тавсия медиҳем ки барои ба фарзандони худ телефонҳои мобилиро истифодаашонро манъ кунанд, яъне иҷозат надиҳанд ки истифода баранд. айни замон шумораи бештари сокинон аз зарари истифодаи телефони мобилӣ бехабар буда ва қисми дигар агар огаҳӣ ҳам дошта бошанд, одат карда тез тез ва бемаврид аз он истифода мебаранд. паст шудани қобилияти корӣ, зуд хаста шудан, заиф шудани хотира, камхобӣ, парешонхотирӣ, саратони мағзи сар аз бемаврид истифода бурдани телефони мобилӣ арзёбӣ мегардад. бисёру бемаврид истифода бурдани телефони мобилӣ ба хирашавии чашм ва пастшавии биноии он оварда мерасонад. телефонҳои мобилӣ ба системаи дил ва рагҳои хунгард низ зарари худро мерасонад. барои занони ҳомила аз ҳар ҷиҳат истифодаи телефони мобилӣ зараровар буда, кӯдаки дар батн буда аз таъсири зиёди радиатсия метавонад ба нуқсонҳои ҷисмонӣ мубтало шавад. аз тарафи занҳои ҳомила ва модароне ки дар назди тифлони ширмат истифода мебаранд телефонҳои мобилӣ, барои ояндаи тифлон зарари ҷиддӣ, яъне таъсири майдони магнитӣ ва электронӣ, унсурҳои радиатсионӣ таъсири манфии худро ба афзоиши ҳуҷайраҳо, бофтаҳо ва узвҳо мерасонанд. аз он ҷумла бо сабаби инкишофи босуръати кӯдакон ва тақсимшавии ҳуҷайраҳо, нурҳои телефонӣ ба инкишофи ва тақсимшавии ҳуҷайраҳо таъсири манфӣ расонида шакли онҳоро дигар мекунад. аз он ҷумла бо бемориҳои омосӣ, саратон, ношунавоӣ, бемориҳои хун, чашм ва асаб оварда расониданаш мумкин аст. аз ин лиҳоз мо аз занҳои ҳомила ва дар давраи ширмакунӣ хоҳиш мекунем ки дар ҳамин давраҳо истифодабарии телефонҳои мобилиро қатъиян манъ кунанд. бо риояи ҳатмии маданияти баланди истифодабарии телефони мобилӣ дар баробари нигоҳдошти вазъи саломатии худ ва хонаводагӣ, ҳамчунин буҷаи оилавиро низ фикр бояд кард. саломатии ҳар як инсон маҳз дар дасти худи уст. агар мо аз телефонҳои мобилӣ дуруст истифода барем,
қоида ва меъёрҳои муайяни истифодабарии онро риоя намоем, метавонем аз зарарҳои он пурра эмин бошем. Маҳмадалӣ Абдукарим, Шукруллои Нурулло, Ахбор.